ширкати дорувори софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё зиёд кардани риш ё нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё кам кардани вазни худ ба шумо кӯмак мекунад. Дастсафка ба ҳама шаҳрҳо дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Мавзӯи имрӯзаи мо як хабари муҳима ба шумо расонидан, хабар оиди парвозҳои мунтазам байни Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ҳозир мо дар ин бора каме пас маълумот мерасонем. Пеш аз ҳамин хабарро расондан ман як чанд сухан дорам, мехоҳам ба ҳамаи тамошобино бирасонам. Мо дирӯз як навори пешкаши тамошобинои канали хидмон гардонда будем. Номи навор ҳамин буд ки пранк ва оқибати пранкеро. Навора бисёри бародаро нодуруст фаҳмиданд, яъне воқеид карданд ки мо, яъне ки ман ҳуқуқшинос фаъолият ман сар кардам ба пранкерӣ. Дар асл и хел нест, бародарони азиз. Чӣ хеле ки шумо худтон медонед, мо ҳар як анамин намуди ҷавобгариро роли карда ҷавобгариша ба шумо мефаҳмонем. Яъне мақсади асосии мо аз ӯ пранк чӣ буд? Аввалан ки вай пранк набуд, вай мини филм бигем, агар хато намекунем, мини филм дар мавзӯи пранк буд. Яъне ҳар як пранкере ки хатогиҳо дар роҳ метиҳанд, мо хатогиҳои ҳавая рӯи навор овардем. Чунки ба чашми ҳамаи мо шумо маълум аст, имрӯзҳо пранкеро ана ҳамун рафторҳоро нисбати шаҳрвандон ба анҷом мерасонанд. Ягон шаҳрванд мазоқ мекунанд ё ки дар тартиботи ҷамъиятиро халалдору мекунанд. Умуман тартиботи ҷамъиятиро ба ҳама қонуну қоидааш пранкеро вайрон мекунанд ва мо ҳамун вайрон кардани тартиботи ҷамъиятиро худмон нақшофарӣ кардем аз назари пранкер. Яъне дар роли пранкер нақш офаридему, ҳар коре ки ҳаваё анҷом метиҳанд, мо ҳамуро кино кардем ва баъдан дар охираш фаҳмондем ки ана ҳамин амалҳоро иҷро кардан мутобиқи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон, мутобиқи кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ чӣ намуд ҷавобгарӣ дорад. Яъне ҳар шахсе ки пранк мекунад ва тартиботи ҷамъиятиро вайрон мекунад, мутобиқи кодекси маъмурӣ моддаи 460 ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида мешавад. Яъне ки ин рафторо, ин намуд тарзи гапзанӣ дар назди қонун майда авбошӣ ҳисоб мехӯрад. Ба ҳамин хотир бародарони азиз, ҳар намуд суханҳо гап назанед, ҳар намуд фикрҳои ноҷои худтона баён накунед ки мақсад та юристи дар канали дихелӣ навор кардӣ ё ки та юристи пранкер шидӣ. Ҳеҷ вақт ман пранкерам намешам ва ин нақшарам надорам бародаро. Ҳар гапе ки ман дар уҷа гуфтагиям, вай ҳамчун дар роли нақш офар бигем, ман дар ҳамуҷа иштирок кардагиам, ҳамун суханҳоро қайд кардагием. Ва боз ихели роликҳо, иншааллоҳ саломатӣ боша бародарои азиз, бисёран ояндада. Роликҳо ҳастанд дар бораи одамое ки конкурс мегзаронанд. Дар ҳамин бора якта ролик тайёр кардастем ва мутобиқи қонун чӣ намуд ҷавобгарӣ дорад. Умуман мо чӣ ролике пешкаши шумо мегардонем, дар охири ҳамун навор мо ҷавобгарии ана ҳамун кирдору амала аз назари қонун ба тамошобино мефаҳмонем ки хел осонтар мефаҳманд. узри зиёд бародаро ки каме вақти шуморо гирифтам ба ҳамин суханом, лекин ман маҷбур будам ки анамун видеоролики динагира да шумо бифаҳмонам мақсадша. Ва шурӯъ мекунем барномаро, яъне хабари аввалини мо оиди парвозҳои мунтазам аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон. Мо тӯли чандин вақт аст ки дар ҳамин бора маълумотҳо, ахборотҳо пешкаши тамошобино мегардонем. ва ахирон видеое ки мо карда будем, дар видеои худмон гуфтем ки рӯзи 11 август аниқ мешавад ки оё парвозҳо кушода мешаванд ё ин ки не. Вале мо дар ягон видео мо қайд накарда будем ки рӯзи 11 парвозҳо кушода мешавад ё рӯзи 15 кушода мешавад ё рӯзи 1 кушода мешавад. Дар ягон видео мо ин гапҳоро қайд кардагӣ нестем. Ҳар чизе гуфтагием ба таври мисол овардагием ва ҳар чизеро ки ҳукуматдорон пешбинӣ кардагияну баррасӣ кардагиян, мо суханҳои ҳаваёро ба шумо расондагием. ҳозир мефаҳмонем анами хабари навбатира ва баъди 11 барои чӣ ман видео накардам дар мавриди границаҳо парвозҳо, барое ки мо гуфтагӣ будем рӯзи 11 аниқ мешавад, оё кушода мешавад ё ин ки не. Баъдан бо комментарияҳош як
тай 1000 та комментарияши дар ҳамин бора бигем ки ту гуфти раҳо кушода мешаванд, кушода нашид. Ба сабаби ана ҳамин суханҳо ма нахостам дига дар ҳамин бора баъди 11 ё ки рӯзи 11 видео бикунам, вале ина аз байн чанд рӯз гузашт бо тасмим гирифтам ки акнун видео кунам ва ҳамун хабара ба шумо бирасонам ки оё дар рӯзи 11 оиди кушодашавии парвозҳо чӣ хабар биромад аз ҷониби Федератсияи Россия. бародарони азиз, ба сабаби анами суханҳои дағали шумо, ба сабаби гапҳои бардуруғи шумо, ба сабаби танқидҳои шумо, ҳозир ҳар чизе ки дар ҳамиҷа навистагӣ аз новусти ман ҳамура дар шумо мехонам ки то бо дар комментария наген тай пеши худат гап гуфтесай ё ки дурӯғ гуфтесай, барое ки уже то анамиҷа мона дилгир шидагем аям хеле одамои бефаҳму комментарияҳои бефаҳм. дар мавзӯи имрӯза дар новусти Спутник омадагие ки Сафорати Федератсияи Россия дар Тоҷикистон барқарор шудани иртиботи мунтазами ҳавоиро миёни кишварҳо шарҳ дод. Катункин сардори бахши консулгарии Сафорати Русия дар Тоҷикистон зимни як нишасти матбуотӣ гуфт: ҳукумати Россия аз Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон барои барқарорсозии парвозҳои мунтазам дархост гирифтааст. Масъалаи мазкур ҳал ва ҳамоҳанг карда мешавад. Маълумот дар ояндаи наздик пайдо мешавад, гуфт ӯ. Катункин қайд кард ки ниҳодҳо омодаанд барои барқарор кардани парвозҳо байни ду кишвар. Яъне ки мо дар шумо чизе ки навистагӣ буд ҳамура хондем, пешкаштон кардем. Яъне хабаре ки бояд 11 да мо ба шумо пешкаш мекардем, ана ҳамин рӯз ба шумо пешкаш кардем ки аз тарафи анами як мақсад намояндаи Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон мулоқот гузарондиянд ва ҳаллу фасл кардиянд, мақсад қабул кардагияну ҳоло то ҳамин рӯза рӯз шагуфтагӣ нестанд ки кайда кушода мешавад, яъне числоша гуфтагӣ нестанд ва мо чӣ хеле қайд карда будем ки ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия пешниҳод кардагие оиди барқарор кардани парвозҳо, ана ҳамин пешниҳодшон қабул шидагие ва лекин числоша гуфтагӣ нестанд. Бо дар ҳамиҷа қайд кардагиянд ки рӯзҳои наздик барқарор мешавад. Инак ҳамин буд хабари мо оиди парвозҳои мунтазам байни Федератсияи Россия ва ҷумҳурии Тоҷикистон. Инак тамошобинони гиромӣ, ҳамин буд хабари имрӯзаи мо. барномаи нав интизор бошем, ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Агар ягон саволи дигар дошта бошен, дар инстаграми ма обуна шавен, саволҳои худтона равон кунен ё ки дар поёни ин ҳамин видео фикрҳои худтона ҳаматон бинависен. Ва ҳар касе ки оиди видеоролики мо ягон маълумот надошта боша, оиди кинопранк, видеои пештараи моро бидрояд тамошо куна ва фикр ақидаи худша дар поёни ин ҳамин видео бинависа. Дар канали Юристи Ҷ обуна шидана фаромӯш намекунем.